ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. аллакай ин бего турнири Open FC 12 баргузор мегардад ки дар он варзигари тоҷик ФАЗЛИДДИН ОБИДОВ барои камарбанд муҳориба хоҳад гузаронд ва дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем ки дар куҷо, соати чанд ва чӣ гуна шумо пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда метонед. лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, чӣ хеле ки дар боло қайд кардем, ин бего яъне бегои 14 ноябр дар Беларусия шаҳри Минск турнири Open FC 12 баргузор мегардад ки дар он яке аз варзигарони ҷавон ва маъруфи тоҷик ФАЗЛИДДИН ОБИДОВ барои камарбанд муҳориба хоҳад буд. дар турнири Open FC 12 ҳамагӣ 13 муҳориба баргузор мегардад. муҳорибаи асосии турнир муҳориба байни ду ҷангвари бебохт, варзигари Беларус Артём Бачун бо рекорди 5-0 ва варзигари эронӣ Муҳаммад Реза Насерӣ бо рекорди 3-0 хоҳад шуд. дуюм муҳорибаи асосии турнир ин муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабук барои камарбанди Open FC байни варзигари тоҷик ФАЗЛИДДИН ОБИДОВ бо рекорди 6-1 ва варзигари бразилӣ АНДРЕЙ АГУСТО бо рекорди 11-2 хоҳад шуд. ФАЗЛИДДИН ОБИДОВ яке аз ҷангварони ҷавон ва сахти Тоҷикистон аст ки 6 ғалабаи пайдарҳам дорад. ӯ дар якум муҳорибаи касбии худ шикаст хӯрд, аммо баъд 6 муҳориба гузаронд ва дар ҳамааш ғалаба ба даст овард. 4 ғалабаи фавран ва 2 ғалаба бо қарори доваро. рақиби ӯ Андрей Агусто боша 14 муҳориба гузарондааст, 11 ғалаба, 2 бох ва 1 ничия. Агусто 8 ғалабаи фавран ва 3 ғалаба бо қарори доваро дорад. акнун ин бего ФАЗЛИДДИНи 23 сола ва Агустои 29 сола дар қафас вохӯрда беҳтарини худро ва ҳамчунин чемпиони ташкилоти Open FC дар вазни сабукро муайян мекунанд. чӣ хеле ки гуфтем, турнир дар шаҳри Мински, Беларусия баргузор мегардад ва аз соати 20:00 ба вақти Москва ва 22:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. акнун бошад дӯстон, мегзарем ба қисми асосии навор, дар куҷо пахши мустақими турнирро тамошо карда мешавад. пахши мустақими ин турнирро дар YouTube канали расмии Open FC тамошо карда метонед. танҳо YouTube канали Open FC нишон медиҳад. барои ҳамин дар YouTube Open FC нависед ва ба шабакаи расмии онҳо даромада пахши мустақимро тамоман бепул тамошо кунед. ҳамчунин ссилкаи пахши мустақими ин турнир дар Telegram канали Паҳлавон низ мешавад. ссилкаи Telegram канали Паҳлавон дар описании видео. мо ба ФАЗЛИДДИН танҳо ғалаба орзумандем ва баъди муҳориба ӯро бо камарбанд дидан мехоҳем. дӯстон, барои дастгирии варзигари тоҷик ФАЗЛИДДИН ОБИДОВ ҳатман дар комментария нависед ФАЗЛИДДИН мо бо туем. то бозид хонободу сарбаланд бошед.